салом дӯстон, айни замон дар назди гардиши Ленинград қарор дорем. Ноҳияи Рудакӣ. Дар ин ҷо гардиши Ленинград болотар, гардиши фабрика ва рост роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе. Аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана амин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёре баъд гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 8 ошонаи бурад мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 7 ошона ҷойгир аст. лифт аст. дар 7 ошона қарор дорем дӯстони азиз. Дар як ошона чӣ хеле ки мебинед 6 та хона ҳасту ман амин ҷои лифт мебошад. ва худи хонаи фурӯшӣ ду хонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 7 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 8 ошона иборат мебошад дӯстони азиз. дар бино лифт ҳаст, камтар пас сар метиҳанд лифтора дӯстони азиз. иҷозати таъмир кардан, иҷозати зиндаӣ кардан ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳ мебошад, роҳ раваст, ошхона, якум дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳаммом, ҳоҷатхона ва кладовка. аз ошхона шурӯъ мекунем. ошхона дӯстони азиз, ошхона чӣ хеле ки мебинед трезаи байни ҳуҷрагӣ дорад, аммо шумо метавонед инҷая ошхона небо ҳуҷраи истиқоматӣ кунеду ин ҳуҷраро ба ошхона табдил диҳед. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. трезаи хона тарафи роҳи камони дӯстони азиз, хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст. аз ҷиҳати инфраструктура мебинад мебошад. дар ин ҷо гардиши Ленинград, болотар гардиши фабрика, рост роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе, аз ин тараф роҳ ба сӯи чойхона ва маркази ноҳияи Рудакӣ. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ умуман мушкил нест. маршруткаҳо, автобусҳо ҳамашон зиёд мебошанд. таксиҳоям ҳаст дӯстони азиз. мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, коллеҷи тиббӣ, бозорчаҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва дар назди дари дуюм ҳуҷра дар ман ҳамин ҷо кладовка мебошад дӯстони азиз. аммо шумо метавонед, агар хоҳиш дошта бошед ки дуюм ҳуҷратон калонтар бошад, метавонед дӯстони азиз дари хонаро дар ман ҳамин ҷо монеду ин деворро чапа кунед дӯстони азиз. дар ин ҷо кладовка намешаваду ман ҳамин хел як ҳуҷраи калон мешавад. мисли ин ҳуҷра як ҳуҷраи калон мешавад. дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона ва дар назди дари ҳоҷатхона дари ҳаммом. ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. нархи хона бошад 365 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей. барои маълумоти бештар занг пурсон шавед. фурсати беҳтаринро аз даст надиҳед дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед ҳамааш бо ғишти пухта, доми тайёр аст. каме корҳои таъмирӣ мондагӣ тамом дӯстони азиз. дар бино лифт мешавад, дар назди биноам ҳама чизҳои дар корӣ қарор дорад. то шаҳри Душанбе, то 46 микрорайон як қадам ра ҳаст. марҳамат, биёед аз пешӣ бо чашми худатон бинед, худатон бо соҳиби хона маслиҳат кунед. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки аввалашон 970 мебошад, ватсап дорад. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор, худо нигаҳбон.